ширкати дорвории софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё барои зиёд кардани риш ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ба шумо тавсия медиҳад ки ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. доставка ба ҳама шаҳрҳои федератсияи Россия ва берун аз Россия дар муддати 2 рӯз карда мешавад. аз номи юристиҷа муроҷиат кун, скидкат мекунанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи ки пагоҳ аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон кадом рейсҳо мешавад ё ки чанд рейсҳо мешавад ва аз куҷо муқаррар шудагианд. яъне пагоҳ мо рӯзи 12-ума дар назар дорем ва якбора дар бораи парвозҳои рӯзи 13-шам ҳозир мефаҳмонем ки чанд парвоз аз куҷо муқаррар кардагианд ба Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе. инак рӯзи 12 ноябр парвоз аз шаҳри Москва ба Душанбе муқаррар кардагианд ва боз рӯзи 12 ноябр бошад аз Сургут ба шаҳри Душанбе парвоз муқаррар кардагианд. яъне ки пагоҳ ду парвоз ба нақша гирифтагианд, якташ аз Москва, якташ аз Сургут ва мегзарем ба рӯзи 13-ум. рӯзи 13-ум парвоз аз Москва ба Душанбе ва боз дар дигар соаташ боз аз Москва ба Душанбе ва баъдан боз аз дигар соаташ Москва Душанбе муқаррар кардагианд ва Санкт-Петербург Душанбе. яъне ки рӯзи 13 ноябр 4 парвоз ба Ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар кардагӣ ҳастанд. 3 парвозаш аз шаҳри Москва ба нақша гирифтагианд ва як парвози дигарша аз шаҳри Санкт-Петербург ба Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе. касое ки намедонистанд, барое ки саволҳо ба мо пешкаш мегардониданд ки оё рӯзи 12 ё ки 13 парвозҳо аз куҷо муқаррар кардагианд ва инак мо ба шумо гуфтем ки чанд парвоз аз кадом шаҳрҳо ба шаҳри Душанбе ба нақша гирифтагӣ ҳастанд ва оиди дигар рӯзҳош агар шахсҳое ки надонану ва бихоҳанд ки фаҳмидан рӯзҳои 14, 15 ё дигар рӯзҳо умуман кай парвоз аз куҷо муқаррар кардагианд ва аз кадом шаҳр, ҳамин борада агар бихоҳанд маълумот пайдо кунанд дар комментария фикрҳои худтона бинависен. мо ҳар рӯз рӯзҳои парвозе ки муқаррар кардагианд чанд рейс мешавад, ҳар рӯз ба шумо мефаҳмонем ки аз куҷо ба куҷо чанд рейсай. касе ки ба ҳамин фикр розӣ боша, агар ҳамин чиза бихоҳад фикротона дар комментария бинависен, мо ин чиза ба нақша мегирему пешкаши шумо мегардонем. акнун тамошобинони азиз мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо ки дар видеоҳо ба мо равон кардагӣ бидем. Муродалӣ Ҳокимзода навистай: бача ҳами раҳо имсол ҳуй мешава ё ки не, акай Сорубон ку бигири ягон ҷавобша аниқ битемон. безор шидем ай бекорира ҳами Тоҷикистонда. роҳҳо бародари азиз, мо аллакай 3 видео мешава ки дар бораи ахборотҳои махсусе ки Россия ҳукуматаш тасдиқ кард фаҳмондем. ҳамун видеоҳоро тамошо кун бародар, ҳамаша мо гап зада гуфтагием. садои Иброҳим нависай: ассалому алайкум акай Сорубон, созани хубен, мо мухлисои шумоем, ҳамеша видеоҳои нави шуморо интизорем. азор раҳмати калон. Нуров нависай: салому алайкум акай Сорубон, чанд бор шид менависам, ҷавоб наметен. шавҳарам дар Тоҷикистон мондагӣ, чӣ хел ба посольство муроҷиат кунам? ба посольствои куҷо шумо дар назар дорен? агар ки бихоҳен аз Душанбе ба Москва рафтанӣ бошен ё ки шумо агар бигӯен ки дар Россия қарор дорен мехоҳен ки ба Тоҷикистон назди шавҳартон биёен, дар ин ҳолат шумо ба посольствои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москва муроҷиат мекунен ва хитона номнавис мекунен. яъне ки пештарҳо дар посольство очират бисёр буд, рӯзаш мешид ки мумкин то 5000 10000 шаҳрвандора номнавис мекарданд, вале хушбахтона айни ҳол одам кам шидагӣ дар посольство барои номнавис кардан метавонен ки озодона равену хитона номнавис кунен ва ранги пештара фикр мекунем ки вақти бисёр намекаша барои шумора гуфтан харидорӣ кардани чиптаҳотон. мумкин ки як ҳафта пас аз муроҷиат кардантон шумора огоҳ кунанд ки тайёрӣ ба харидани чиптатон бубинед. Садриддин Сулаймонов нависай: акай Сорубон, чӣ ба моро ҷавоб наметӣ? я чи интизорем ки билето арзон мешаванд?
бародари азиз, дар мавзӯи қимат будани билетҳо мо як навор кардагем, дар омада тамошо ки дар уҷа гуфтагем ҳамаи сабабҳоша ки ба чӣ хотир қимат шидагиай, оё арзон мешавад ё ин ки не. Дима Қурбонов нависай: салом акаи Сорбон, нагуфте ки кай аблава буд мешава. даъват кардам ба хизмати ҳарбӣ призуфи тирамоҳӣ охири ҳамин моҳда тамом мешава, 27 ноябр ба анҷом мерасад. Анварҷон навистай: Сорбонҷон салом, Новосибирск Хуҷанд самолёт ҳастае ё ки не раҳмат. аз Новосибирск рейс ҳастаю, лекин мутаассифона ба Хуҷанд нест, ба шаҳри Душанбе ҳастае. Холов Меҳроҷиддин навистай: мо посольства наравем, бирем прямой аэропорт билет бигирем, метонем рафта? ҷавоб диҳем: мутаассифона наметонем. бародаро, хоҳаро, апаҳо аз пеши худам билет харидорӣ накунем, чунки баъзе нафарат менависем ки мисол мо дар интернет мебинем чиптаҳо дар фурӯш ҳастанд. бале, чиптаҳо дар фурӯш ҳастанд, лекин мутаассифона парвоз ки набоша, ӯ чиптаи харидагии шумо ба кор намеояд. ба ҳамин хотир шумо ҳатман бояд ба посольство муроҷиат кунед пеш аз ӯе ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданиед. Суҳроб Сафаров нависай: салом алейкум бародарсози хубӣ, ман як савол дорам нашоти ҳамин аблава савол. Аблава дар даъвати баҳории 2021 сол, солҳои 1994-2003 мебошанд ва дар ҳамин призв таваллудои 1993 ки моҳи июн боша лезид мекунанд, мебаранд я бухону ва дар барномаи навбатӣ барои ман дар смс ҷавоб бите. Пешакӣ раҳмат. Бародари азиз, пеш аз ӯе ки фармонаш наброя, ман ҳеҷ чиз гуфта наметавонам ки оё мебаранд ё ки намебаранд ва оё то 2003 ё ки 94 ман дар ин бора ягон чиз гуфта наметавонам, чунки фармон дар баҳор меброяд. ҳамчунин фармон ки биромад баъдан маълум мешавад ки кадом синну сол даъват карда мешаванд. Фозилҷон Ғоибов нависай: салом акаи Сорбон, ҳозир патент карда мешавад? Срокаш гузаштагиҳай. бародари азиз, пеш аз ин бемориҳо, пеш аз баста будани марзҳо, роҳуш мисол ҳамин хебад ки худтон медонед, бояд барои аз нав кардани патент шумо мақсад граница мегузаштед, яъне ки бисёриҳо Қазоқистон мерафтен, бо аз нав ворид мешиден, мигратсиони картатон аз нав мекарден ва баъдан мерафтен дар ФМС муроҷиат мекарден, патенти нав мегирифтен. вале айни ҳол аз сабаби анаби баста будани марзҳо, яъне ки шумо берун омада наметонед, Қазоқистон ё Қирғизистон рафта наметонед, фикр мекунам ки аз ҳамин сабаб ба ФМС муроҷиат кунед, ҳамун ФМС кортона буд мекунад. ман аниқша намедонам ҳозир дар ин вақти беморӣ, дар ин вақти баста будани марзҳо, ғайри мақсад граница гузаштан чӣ роҳ дорад, барое ки ман пештара қонуну қоидаҳоша ҳозир гуфта истам дар шумо. дар ин айн ба фикрам ки ҳамин ФМС мерен, дар ҳамунҷа буд мекунад кортона. Ҷалилов Худойбердӣ нависай: салом алейкум ака, созаи хубен ака, саломатиётон нағз, самолёти Ютер парвоз кардесай ту да обратна. мегуфтем пешакӣ раҳмат, дар паноҳи Аллоҳ бошен ака, шумо ҳам низ дар паноҳи Худованд бошен ва самолёт, яъне ширкати Ютер аз Россия мо қайд кардем ки парвозҳош кадом рӯза, яъне ки рӯзҳои 14, 21 ва 28 дар ана ҳамин се числои номбаркардагии мо парвоз муқаррар кардагиам ба ҷумҳурии Тоҷикистон. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. саволҳои шуморо ман интизорам дар Инстаграм ё ки поёни ана ҳамин видео дар канали Юристиҷой обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.